Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, субҳ бахайр ба ҳама. Анами хел субҳи мо оғоз ёфт. Мо наиҷада балкони мо ҳаст, амиҷа қолини калон партофтем, баъд ира қабата кардем ки поён мефроя. Имрӯз маҳози гирифтум иҷара нехе қолинаи болош мехе тов дода мондум. Ак намедонам ич хе меиста. Яй сабабе ки иҷа майда ё қолин калон барои ҳамо иҷара ай боло ма таҳ кардам. Амхе тоб дода мондум. Намедонам чи хе меиста. Ана иҷа трезаи балкон аст мода. Я бор бинед инаи салафана бинед и дастои амин трезо аяй барои ки сабабе ки кудаки майда мо бисёр дорем. Хонамон 8 этаж аста. Мо ҳамаи дастоира пӯй карда дааму пакет мондагием то ин ки аввал решотка ки задем бо гаштарака и дастои трезора мечаспонем. Анам ҳозир берун шабай соат 5:05 ҳозир ки вай шидагиай зимистон шидагиай дер рӯшан мешавад. Гуфтам шумо да нишонтиям. И аввал решотка дошт иҷа. Баъд вақте ки трезоамон алиш кардему решоткаоша кандем, гуфтем яке шава кондитсионер мечаспонем. ҳам хел дигар решоткаошам начаспондем, кондитсионерам начаспондем. ҳам хел коро дигар монд. наиҷа сабабе ки тапчанай треза барои кудако наздика кай хел баландайда барои ҳамо ҳам хел кардем. най тагда мара хисрам тапчанмон баланд буд. Асабабе треза вай шид баланд шид гирифта тапчана пастакак сохт. Таги тапчанда мо бозичаи кудакора ба ҷо мегирем барое ки се кас ки ҳастанд ҳами бозичао аз ҳамаш яктаияй. баъд ҳамон бозичае ки якташ гира дигаришам ҳамура мегираву баъд гирия мекунанд ҷанг мекунанд ки ҳамурате. ҳанами хел мешавад ҷанги се хоҳаракон. инам ке саҳари мо сар шидааст. бинед ма гуфтам шумо да нишонтиям. ба давомира ма шумо да гап мезанам чи шид и қолин мефроя поён намефроя. ҳам хе чӣ кардам иҷа роз я палисоз кардан дар кор. ана иҷара ма шав тоза карда будам ама хонора ай сабабе ки рӯзда ки ма кор мерам барои аму бега вақте ай кор мебиём баъдан ама хонаву дара бегунӣ тоза мекунам. шаб ма тоза кардам ама дуромадан хо рафтан бо дадаи осия бо хеста иҷа кати осия хестиян чой хурдиян. баъди мо хо рафтан саҳар мехезам бо иҷара мағзи нону якду чизи дигар резонда будам. ҳам рафтум ози намеруваму нихе палисозча катия тоза мекунам мегирам. баъд иҷа дастархон мепартоем ҳамара баъд барои чойхӯрӣ файрод мекунем. тамошобинони азиз ман иҷа як дек орд бирон кардастам барои саҳар чой хӯрданшон. орд бирони мо ҳозир нашидай. бинед камакак тунукай майра мондум ки вай шава. бине тунуктаракай камакаки дигар ҷуша алоби паста мондум ки то кудако хестана и орд бирони мо ҷӯшида иста. ҳанам хе орд бирон шид. мо бисёртар ами дегора истифода мебарем. тамошобинони азиз ман инҷа мехоҳам як чизи дигара нишонтиям тона. ана ин дек сафедкунак нав омадай да корвон 5 сомон меиста. бисёр ҳам хуб хушрӯд дега тоза мекуна сафед мекуна. ма рӯз гирифтам ай харидам бовар кунед розӣ ҳастам. ҳозир камакак инаи ҷош каҷала шидагиай бо яктаи дига насиб боша рафтам яктаи дига навбо мехарам. ай ҳамин тамошобинони азиз ана ма аллакай рафтум бозор омадам якду дархост доштан духтарако амора харида оварда мондум. баъд имрӯза влогама мехоҳам ба охир расонам.
дар канали мо обуна шавед, пайваст шавед, лайк монед. Илтимос лайк монед ки ман фаҳмам ки ҳамин видеои ман ба шумо маъқул аст, писанд аст, то ин ки ҳамин кӯшишҳои мо бефоида набошад. хайр, то влогҳои оянда, дӯстони азиз.